салом дӯстони азиз, имрӯз дар меҳмонии мо апаи Ситора наставнӣ ки ма якчанд савол доштум, гуфтум дар пеши шумо тиём ва ҷавобша бигирам. Апаи Ситора, шумо зи чанд солаин? Ман 29 сола. Мактаба то синфи чанд хондед, дар куҷо таваллуд шудед? Дар ноҳияи Химсангир таваллуд шуда ба воя расидагим, мактаба то синфи 9 хондагим. Тамома? Ягонҷо дигар нахондед? Не. Чанд солагида шавҳар кардед? 19 солагида. ҳозир чанд фарзанд доред? 3 та фарзанд, шукрнои Худо. Чандта хона доред? Так, 1 та, 2 та, 3 та, 4 та, 1 та замин. хонаро ҳамин хесоб кунана, 1 та, 2 та, 3 та. Шумо писар кардест, барос писар чандта хона доред? Ягон та мегум. Чандта мошин доред? Мошин 3 та. 3 та мошин. Ай куҷо ёфтед иқа пула? Дар Россия кор кардестена? Қад шавҳартон уҷо да меган пул бисёра, оиликои Россия зура мехела. Не, мо Россия соли 2015 рафтагем. Ман зани хонашин будам, тарбияи фарзандо кати машғул будам, шавҳарам водители микроавтобус буд. Хай шавҳарам кор мекардан, обеспечит мекардан, хурданӣ кати, либоса кати, пули квартираро медодан. Мо то соли 2022 квартирант будем. Яъне фақат пули квартира медодем, зиндагимона мебурдем. Тамом. Баъд чӣ гап шид ки ёки зиндагитон хузур шид? Баъд соли 2022 ман фаберлик дар регистратсия шидам. Дар 8 моҳ ман 160,000 сомон кор кардам. Он вақт навкор будам. Аз ман дар 2 моҳ қабла кор мекунам. Чӣ кор мекардед ин пулотона?